Баландтар баъд саҳеҳтар, сратар ҳам давоми як соат дар ҳаминҷо шумо ҷавобашо ва ҳамон нафаре ки муовинашон аст, бевосита вай вобаста шудагиам, барое ки чун парвандаи ҷиноятӣ пурсадо ки буд, мо як муовини каса вобаста кардем, ки ҳамаи ҳамина худаш аз аввал то охира назорат. Парвандаи ҷиноятӣ нисбатан ба моддаи 245 ва 247 оғоз карда шудааст. Ғоибона нисбат ба шумораи пешгирӣ дар ҳабс нигоҳ доштан татбиқ карда шудааст ва аз тарафи мақомоти мо вай ба кофтуков эълон карда шудааст. Маводҳои кофтуковию айни ҳол дар Интерпол равон карда шудагӣ буд. Вай дар Дубай ҳангоми дастгир шуданаш маводҳо мо пешниҳод карда будам. Ҳукумати Арабистон ба мо пешниҳод накарданд, дархости моро қонеъ нагардонанд. Ҳозир айни ҳол ҳуҷҷатҳо барои экстрадитсия кардани ӯ пешниҳод карда шуд. Муаррифӣ кунед худатон аз Муҳаммадзода Ҷамолиддин. А можно уточняющий вопрос? На момент совершения преступления он был совладельцем компании, вот в частности, да, совладельцем компании «Форос», да, совладельцем. Кто-то еще по делу Умарали проходит? Ҳозир вай тафтиш ҳозир рафта истодааст ва бисёр ҳолатҳош сир тафтишотӣ ва мо шумо гуфта наметавонем. Вақте ки дастрас шудан оварданшон, баъд мо шумо Дар ҳақиқат инҷо шахсҳои ҷабрдида бисёр ҳастанд. Барои номои моро бояд ифшо накунем, тафтишот рафтааст, бо ягон тараф одами нагуфта намешавад, ягон таъсиррасонӣ, ягон вай набошад гуфта ҳаст. Дар ҳақиқат ҳамҷо ҷабрдидаое ҳастанд, ки ҳамон якҷоя кор карда, бояд ба ӯра расм карда, аз дар суди бароварда пеш кардагӣ. Дар маҷмӯъ чанд нафаранд, наметонед, ҷабрдидаҳо, онҳое ки шикоят овардан аз оқои Умаров? Дар ҳақиқат ҳастанд ҳолатҳое ки гаравгунгирӣ ҳам аст, ҳолатҳое ки гаравгунгирӣ аст, одаморо оварда, ҷабрдидора дар Қурғонтепа як моҳ ҳабс дар хона маҳкам мекунанд, оварда бо дар шаҳри Душанбе маҳкам мекунад, бо як нафари ҳамино афғон ҳастанд. Барои ҳамин ҳар роҳу восита таъсир расондану ҳамин тиҷорати вайро аз кардан, ин карда, ҳамин ҳолатҳо ҳамаш ҳаст. Мо ҳам хоҳиш мекардам, барои ман гуфтам, ки хайр, корашон заруртар буд, бисёртар буд, дар чи иштирок дорам. Барои ҳамин давоми як соат ҳамаша тайёр карда шумо метавонед. Давоми як соат ҳамаша тайёр карда шумо метавонед. Это твои законные деньги будут, которые ты можешь як рӯза бигирӣ, ду рӯза бигирӣ. Или оставить. Это твои вещи, как ты хочешь. Когда деньги берешь, естественно, хочешь, выходишь полностью, ягон кор надори, как бизнес мекни, чикор мекни, худ мерай, кор накни, естественно, уже мы не партнеры, не работники, друг друга не знаем, но ма слово ки дода буду держать. Будем друзьями, будем смеяться, улыбаться, и я, как мужчина, не дам тебя в обиду. И не позволю никому тебя обижать, естественно. Пока мы не переходим свои, ну, как, в каком-то деле или в каком-то разборе или каком-то друг другу. Договоренности. Договоренности. В договоренности. Ну, договоренности, то, что агар пула гирифти, рафти, корхона ма бромади, рафти, аму то, что гапи ма ҳастай, аму хел места. Ягон вай надорум. То, что я обещал, другие вот эти вещи ҳаст, дӯст мемонем, надо. Ҳамин ҳозир ки нест, мо ҳеч гуфта наметавонем. Ҳамин соқ саломат ки омадану ба ман русия намедонам. Ман фақат ҳаминро медонам, ки Вазорати корҳои хориҷӣ муроҷиат кардагӣ асту аз ҳисоби мақомотҳои салоҳиятдор як гурӯҳи корӣ кардагӣ аст. Агар намедонам, ҳамин гурӯҳи корӣ аллакай як воқеашона гузаронда, ино кай меравад, чи агар аз он тараф ки розигӣ шавад, ҳатман рафтанаш мешавад. Ин мутлақо ваи Вазорати корҳои дохилӣ аст. Мисол, аз он тараф Экстрадитсия кардану овардану.